ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 22 сентябри соли 2021 1000 рубл 154 сомониву 60 дирам, $100 1131 сомониву 80 дирам. дар имрӯзанавормон 15 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. навора ҳатман то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона кофтеса бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шумо надаркуред. бисёри бад гап намезанем, рафтем. Неки пеш аз саршавии навор як эълони муҳим. дӯстони гиромӣ, як додарчамон бо номи Имронҷон ба ёрдами мо сахт ниёзманд мебошад. касали раки хун яъне лейкоз мебошад. дар қараболои шаҳри Душанбе Хувай ва барои сиҳатшавиш маблағи зиёд дар кора. кадоме ки имконияти ёрдама дора, марҳамат, рақамҳои очаш дар рӯи экранай, ҳам Душанбе Сити, ҳам Спитаменбонк ҳам ҳастай ҳамон номеро да. кадоме агар фораша метавона очаша занг зада кӯдака хабаргирӣ рава ба ница ва агар натонед ба картаи Тоҷикистон равон карда, метавонед ба номи очаш рой кунед. Олимова Балхия ном доранд. пешакӣ занг зада огоҳ кунед. биёед бародарон, камеам боша аз барои Аллоҳ дуо кунем, то ки Имронҷон сиҳату саломат шаваю соҳиби имони комил ва умри дароз шавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар посёлкаи Кароматулло Қурбонов. нархаш 155 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад. метавонед ба ҳазур вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор 6 сотиқ замин уртабузда. соҳибаш мегӯяд ки WhatsApp имоқати занг зане, алишам мешавад мошинқатӣ ва сумуш бародарона арзон мешавад. об дора, светам ҳаст, мактабам ҳаст, беморхонаам дар наздикиш. нархаш 53 000 сомонӣ арзон ҳам мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе болои 112 микрорайон, аниқтараш 2 километр ай масҷиди Мехкалон то назди хонаам мебошад. 3 дар хона, 6 сотиқ замин. нархаш $27 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экран наистагӣ бо алишам мешавад бо сексия яъне квартира дар шаҳри Душанбе. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана, 4 дар хона, 10 сотиқ замин. ремонт дора, дегдонхона, ҳезумхона, душ, туалет тайёрай, медарои зиндагӣ мекунӣ. алишам мешава, гирди ҳавли маҳкамаи документ дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, рақамҳои Россия, имо WhatsApp дорад. нархи хона бошад 175 000 сомонӣ. замини фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ, пештара Ленский район, деҳаи Сароб, пеши МЧС-да 11 сотиқ замин мебошад. обуш қатъи светаш доимӣ ва нархаш бошад бо маслиҳат. алишам мешавад ба духонага дар даруни шаҳр. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай 5184 WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира бо масоҳати 57 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар круговой Маяковский 200 метр тарафи 33 микрорайон мегардӣ, лаби роҳ ҳамин ҷода. нархаш 390 000 сомонӣ мебошад. домои панел инда ҷойгир аст. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран.
замини фурӯшӣ дар ноҳияи варзоб деҳаи чангалак 4 сотиқ замин мебошад. Фундаменти 3 дар хона рехтагиай ва нархаш бошад ҳамагӣ 75 000 сомонӣ ё ин ки 487 000 рубл ё ин ки ҳамагӣ 6500 доллар. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 34 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти олиҷаноб дорад ва ҷойгир аст дар маҳаллаи 12-ум микрорайон пеши бузургчада. Бо чизу чорааш фурӯхта мешавад бе посредник. нархаш 245 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе. Духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар 10-умо шонаи бинои новостройка. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар зарнисор назди супермаркети анор. алишам мешавад бо мошини Land Cruiser Prado 2012 13 ё 14. нархаш 320 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара Қурғонтепа. Як хонага квартира мутаассифона соҳибаш масоҳатша нагуфтагиай дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар назди ТЭЦ пеши бузургчада. соҳибаш мегӯяд ки харидор бошед, занг занед. арзон ҳам мешавад. 190 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. 3 хонага квартира бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 3-юмо шонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад. дар доми 4 этажа ҷойгир аст. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне холодильник, кондитсионер, стиральная машина, автомат мебошад, термекс, мебел ва ғайра. нархаш 350 000 сомонӣ мебошад. арзон ҳам мешавад ва ҷойгир аст дар Шабчарох, шаҳри Бухтар. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Духонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст. хона ремонт дорад. ҳуҷҷатҳош 100%. об, свет, канализатсияи шаҳрӣ. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, автоцентрда. нархаш 200 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. ватсап дорад. бародаро, кадоме надона автоцентр дар куҷояй? поёни саховат мебошад. гардиши корвон. дар автоцентр таксиҳои Кулоб, Восе, Данғара ва ғайра меистанд. инак акрас хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Кулоб. 4 хонага квартира бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 4-умо шонаи бинои советӣ. 4 хонага рӯ ба рӯи мактаби 5, доми 1, падези байн. ремонташ навай. як хонаи дига дорем дар 9-ум микрорайон, доми 23. харидор бошен, занг занед, хонаҳоро бренд бинед. нархаш 200 000 сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. ҳамин хона бошад бародаро, дар центр ҷойгир аст. центри шаҳри Кулоб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. 2 хонага квартира бо масоҳати 59 метри квадратӣ дар 6-умо шонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай, коробка ва ҷойгир аст дар пеши Газпроми круговой Райпо. дом худаш 8 этажаяй, нав 5-ум этажда омадагианд. нархаш 175 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад ва алишам мешавад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе аз 9 километр хоҳиш кардагӣ буданд. Марҳамат духонага квартира бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 5-ум ошёнаи бинои новостройка. Хона ремонти нав дорад. Дом 6 этажа мебошад. Хона бо термекс, кухни, яъне кухни гарнитура, қолин, дарожка, парда таъмин аст. Бо оби гарми хунукам таъмин аст. Дар атрофи дом масҷид, мактаб, садик, бозор, гимназия қарор дорад. алиш намешавад, кредитам дода намешавад, срочно фурӯхта мешавад бо нархи 297 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. То боздид барори кор шумода.